дар паёми солонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тадбирҳои амалӣ намудаи ҳукумати мамлакат баҳри мунтазам афзоиш ёфтани истеҳсоли маҳсулот дар соҳаи кишоварзӣ ва беҳтар таъмин гардидани талаботи истеъмолию саноатии кишвар махсус зикр гардид. Сарвари давлат дастур доданд, ки бо назардошти вазъи ҷаҳони муосир, тағйирёбии иқлим бахусус камобию хушксолиҳои паиҳам, ки дар бисёр кишварҳои дунё ин ҳолат ба болоравии нархи маводи ғизоӣ ва дигар оқибатҳои ногувор оварда расондааст, мо бояд тамоми имкониятҳоро барои рушди соҳаи кишоварзӣ сафарбар намоем. Пешсамад дар ин раванд рушди инноватсионии соҳа муҳим дониста мешавад. Ҳарчанд нишондиҳандаҳои ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ давоми 5 соли охир ба маротиб боло рафта бошад ҳам, ҳанӯз мушкили таъмини талаботи истеҳсолию саноатии кишвар ҷой дорад. Аз ин нигоҳ пешвои миллат ба олимону мутахассисон ва масъулони соҳа дастур доданд, ки барои баланд бардоштани таъминоти аҳолӣ бо маҳсулоти ватанӣ барномаи амнияти озуқавории кишварро барои 5 соли оянда қабул ва амалӣ намоянд. Ҳамзамон масъалаи таҳияи барномаи азхудкунии заминҳои нави кишоварзӣ дар мамлакат ба миён гузошта шуд. Дар ин раванд албатта боз аз дастовардҳои инноватсионии соҳа бояд васеъ истифода бурд. Як тадбири хеле муҳим имрӯз кашфиётҳои олимон дар соҳаҳои селексия арзёбӣ мешавад. Ҳадаф он аст, ки имрӯз дар самти парвариши зироатҳои кишоварзӣ, боғу тоғпарварӣ ва дигар бахшҳои соҳа ихтироу навовариҳо дар амал татбиқ гарданд. Ин албатта имкон фароҳам месозад, ки бо истифода аз усулҳои инноватсионӣ истеҳсолу коркард ва сифати маҳсулоти кишоварзӣ ба маротиб беҳтар ба роҳ монда шавад. Аз ҷониби дигар пажӯҳишу ихтироот дар соҳаи селексия шароити парвариши зироатҳои кишоварзӣ ва бунёди боғҳои интенсивиро ба раванди тағйирёбии иқлим мутобиқ месозанд. Муҳим аст, ки имрӯз барои беҳтар сохтани вазъи бахшҳои тухмипарварӣ, ниҳолпарварӣ, зотпарварӣ ва коркарди маҳсулоти кишоварзӣ бунёду заминҳои нави кишт ба таъмин намудани рушди инноватсионии соҳа тадбирҳои судманд андешида шаванд. Мусаллам аст, ки дар ин раванд олимону мутахассисон кор мебаранд ва амалӣ намудани дастуру супоришҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон робитаи илму истеҳсолотро тақвият мебахшаду барои таъмини рушди босуботи соҳаи кишоварзӣ нақши муассире мегузорад. ба ҳамагон маълум аст, ки барои зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла соҳаи чорводорӣ, зиёд намудани шир ва маҳсулоти шири, гӯшт ва маҳсулоти гӯшти, инчунин тухм, пеш аз ҳама базаи мустаҳками, яъне пойгоҳи мустаҳками хӯроки чорво лозим аст ва инчунин худзод намудани чорва ва бурдани корҳои селексионӣ дар соҳаи илми чорводорӣ вобастагии зич дорад. Дар соли 2022 олимони институти чорводорӣ зоти гӯспанди маҳинпашми тоҷикиро тасдиқ шуда аз тарафи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон. Инчунин дар соли 2023 аз 15 апрели соли 2023 таҳти рақам 1.4 типи чорвои сергӯшти тоҷикӣ тасдиқ карда шуд, ки ҳамзамон дар феҳристи дастовардҳои илмии чорвои зотии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 11 декабри соли 2023 ба қайд гирифта шудааст. Бо қарори ҷумҳурии Тоҷикистон консепсияи рушди инноватсионии корхонаи агросанъатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон 2014 сол тасдиқ гардид ва мо имрӯз бояд қисми истеҳсолоти кишоварзиро бо усулҳои инноватсионӣ бояд пеш барем, зеро вақте ки мо бо усулҳои инноватсионӣ фаъолият мекунем, равандаи истеҳсолот бар усулҳои инноватсионӣ пеш мебарем, хароҷотҳои истеҳсолӣ кам мешавад. Аз ин лиҳоз самараи иқтисодӣ, яъне ки истеҳсолот баланд меравад ва деҳқон ҳавасманд мешавад, ки ҳамин роҳи ёки усули инноватсиониро яъне дар истеҳсолот ба роҳ монад. худи инноватсия ин ҳар моли наве ки ёки тағйири моли наве ки тағйироти дастгоҳе ки ай фурӯши натиҷаи он ба буҷаи ҷумҳурӣ тағйирот ворид мешавад, ҳамин чиз инноватсия номида мешавад. Барои ҳамин дар ҷумҳурии Тоҷикистон хеле ки дар паёми пешвои миллат дар соли 2024 омадааст, мо бояд қисми ёки дар 5 соли оянда
равандҳои истеҳсолотро ба рақами канунӣ мутобиқ кунем. Яъне мо ба ҳамин усули рақами канунӣ агар гузарем, ҳам мо метавонем зиёд истеҳсол кунем, хароҷотҳои истеҳсолимонро кам кунем ва ҳам деҳқон ҳавасманд мешавад, ҳам бозор ғанӣ мегардад ва ҳам ба ҳадафҳои яъне ки ҳадафи стратегии мамлакат таъмини амнияти ғизоқоварӣ наздик мешавем, ки ба ҳамин ҳадаф мерасем. дар дораи иҷрои барномаи боғ токпарварӣ ва ситруспарварӣ ки моҳи октябри соли 2024 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардид ва заминагузории навъҳои нав ки олимон бештари корҳои илмии таҳқиқотии худро дар доираи офаридан ба вуҷуд овардани навъҳои нав ва дар даврони истиқлолият гирем, албатта олимони институт як зумра наву намунаҳои зироатҳои сабзавотӣ, дарахтони мевадиҳандаро интихоб ба феҳристи навъҳое ки имрӯз дар ҷумҳурӣ ҳаст парвариш мекунанд, омӯхтанд ва дар истеҳсолот низ пешниҳод карданд. Яке аз вазифаҳои аввалиндараҷае ки дар назди олимон гузошта шудааст, ин яъне татбиқи илмро дар истеҳсолот мебошад ва он навъҳое ки офарида шуд, бахусус навъҳои зироатҳои сабзавотӣ ва картошка, зиёда аз 14 навъҳои картошкае ки олимон кор карда баромаданд, ҳамзамон зиёда аз 5 навъ намунаҳои шафтолу, 5 навъ намунаҳои зардолу ва навъҳои ноке ки имрӯз дар шароити ҷумҳурӣ ва навъҳои дурнамои себ, инчунин навъҳои зироатҳои ситрусӣ бахусус лимон ва навъҳои ангурҳое ки имрӯз дар шароити ҷумҳурӣ минтақабоб шуда истодааст, олимон кор карда баромаданд ва он навъҳое ки ҳаст имрӯз дар шароити ҷумҳурӣ дар феҳристи навъҳои Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба истеҳсолот равона намуданд. илми селексия ин илми дақиқ аст. барои ихтироъ кардани нав албатта дар селексия тамоми парваришгоҳҳоя гузоштан дар кор. Ин аз парваришгоҳи коллексионӣ сар карда, парваришгоҳи волидайнӣ, дурагоҳи насли якум, дуюм, сеюм, селексиони якум сол, дуюм сол, тухмипарварии оилавӣ, баъд парваришгоҳи стансионӣ 3 сол дар ин парваришгоҳ кор кардан дар кор, баъд парваришгоҳи озмунӣ. Дар ин парваришгоҳ 3 сол ин барои ихтироъ кардани як нав бовар кунед 15-16 сол вақт дар кор. Он таҳқиқотое ки мо мебарем албатта таҳкурси бисёрсола аст. Албатта мана солҳои охир ба соли 2023 нави Данғара 30, нави Қубодиён 30 ноҳиябандӣ шуд. ин навъҳо бисёр тезрас мебошанд. Тезрас, серҳосил ва ба касалиҳо умуман тобовар ва бисёр як баромади нахи баланд доранд. Акнун ин навъҳо оҳиста оҳиста тухмипарвари ибтидои ин навъҳоро бурда мешавад. Албатта дар зерсохторҳои институт, зироаткорӣ, аз ин ҷо баъд ба дигар ноҳияҳо зиёд карда мешавад. Аку асоси ҳамин паст будани ҳосили мо ин ҳамин риоя накардани тухмипарварӣ. Агар мо нағз баромонем тухмипарвария, ҳоҷати ворид кардани дигар навъҳам намешавад. асос ҳамин тухмипарварии ибтидоӣ. ҳар навъҳои ватанӣ бовар кунед дар ҳамин шароити мисол Тоҷикистон мутобиқанд. бовар кунед чандин солам киш кунем ҳосил метавад. лекин навъҳои ватанӣ мисол то 2 сола 3 сола киш кардан мумкин, маҷбур мешавем ки бо мисол ворид кунем тухми элити ин навъҳоро. мақсади асосӣ ин аз худкунӣ, яъне ки заминҳое ки дар тал теппаҳо ҷойгир шуданд барои бунёди боғ тогзорҳо ё ин ки барои бунёд кардани боғҳои интенсивӣ мо ҳатман бояд ки пеш аз бунёд кардан таҳлил ва ташхис гузаронем ки зеро қабати ҳосилхезии ин хокҳо аз чӣ гуна элементҳо иборат мебошад ва дар оянда бо кадом усулҳо ва бо кадом тадқиқотҳо, яъне ки дохил кардани нуриҳои органикию минералӣ мо метавонем ки онҳоро яъне ки ба як чизи реҷаи муайян дарорем ва дар ин ҳолат мо метавонем ки аз онҳо ягон ҳосили дилхоҳ ба даст орем. бинобар ин яке аз вазифаҳои муҳиме ки дар пеши олимони институти хокшиносӣ ва агрохимии академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон истодааст, ин рақамикунонӣ мебошад. аз ҳисоби ин платформае сохта шудааст ки ҳангоми дар он платформа дохил шудани хоҷагидарон, фермерон ё шахсоне ки бо замин сару кор доранд, онҳо ҳатман метавонанд ки дар он ҷо яъне ки маълумот дар бораи хокҳои худашон, дар бораи ғизо, дар бораи гумуснокӣ ё ин ки дар ҳолати беҳдошти мелиоративӣ чӣ гуна намакҳо вуҷуд доранд, метавонанд аз он ҷо дастрас кунанд.
бинобар ин дар институт аллакай бо усули харитасозӣ яъне ки рақамикунонӣ бароҳ монда шуда истодааст ва дар оянда аз ҳисоби вазорати кишовардӣ онҳо метавонанд ки ба ин платформаҳо дароянд ва аз ҳолати яъне ки будани ғизонокии хоки худ ягон маълумот гиранд ва вобаста ба ин мо тавсия дода метавонем ки дар кадом намуди хокҳо вобаста аз ҷойгиршавии ин гуна хокҳо ва ҳатман пеш аз бунёди боғ онҳо бояд ки хокҳои худро аз ташхис гузаронанд зеро ки дар бисёр хоҷагиҳо деҳқонон намедонанд ки чӣ гуна меъёр ҳаст ва чӣ гуна ҳолати ғизогирии худи хок вобаста ба ин баъд шикоят мекунанд ки ҳосил паст гирифтем ё ки он тухмие ки мо истифода бурдем ҳосилаш паст шуд лекин сабаби асосиша намедонанд ки дар хок ғизо тамоман паст шудааст ё ки надорад яъне ки ба дараҷаи якум ё дуюм дохил мешавад ва яке аз масъалаҳои муҳими мубрам имрӯз истодааст ки бо супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо супориши муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомали Раҳмон ин заминҳое ки дубора шӯъ шуданд ба гардиши кишовардӣ дароварданд барои он ки масоҳати онҳо хеле бисёр аст ва дараҷанокии шӯънокии онҳо сар карда аз паст миёна ва баланд иборат мебошад ва сабаби асосии ҳамин дубора шӯъ шудаи забини мо ин дар вақташ риоя накардани чорабиниҳои агротехникӣ ва тоза накардани заҳкашу заҳбурҳо мебошад ки ба ҳолати дубора шӯъшавӣ оварда мерасонад ва дар охир ин гуна заминҳо ҳамчун боир яъне ки партов дохил мешаванд. дар соли 10 январи 2022 зоти аълои тоҷикӣ яъне чорвои ширӣ тасдиқ карда шуд. дар худи ҳамон сол яъне замбурпарварӣ ҳам яке аз самтҳои асосии соҳаи кишовардӣ меравад. 10 январи соли 2022 типи замбури тоҷикӣ тасдиқ карда шуд ки ин типҳои зотҳое ки типҳое ки дар ҳоли ҳозир дар давраи истиқлоли давлати ҷумҳурӣ ба даст оварда шуд ба даст офарида шуданд нисбат ба зотҳои фарз кардем ки зоти сиёҳалӯи гӯштнофирис ки дар давраи гӯштнофирис ки дар давраи шӯравӣ аз дигар ҷумҳурии аз ҷумҳурии хориҷи кишвар ба ҷумҳурии мо воридот мешуд асосан гирем аз ҷумҳурии Беларусия зоти сиёҳалӯ ба махсус аз вилояти Гомел ба қисми ҷануби ҷумҳурии Тоҷикистон воридот карда мешуд онҳо ба иқлими ҳозираи ҷумҳурии Тоҷикистони давлати мо мутобиқ шуда натонистанд. аз замини лиҳоз ба олимони тоҷик муяссар гардид ки барои беҳтар кардан баровардан мутобиқ ба иқлими мо зоти аълои тоҷикӣ офарида шуд. дар навбати худ зоти аълои тоҷикӣ ҳозир дар минтақаҳои хоҷагии Мурод Латифи шаҳри Исо дар бисёр хоҷагиҳои чорводори вилояти Суғд парвариш ёфта истоданд. гуфтанд ба маврид аст ки маҳсулнокии чорвои зоти аълои тоҷикӣ нисбат ба чорвои зоте ки ворид шуда буд ба як қатор бартарӣ дорад. чунончи давраи лактатсионӣ мегӯянд яъне давраи ширдие ки 300 рӯзро дар бар мегирад дар ҳамин давра маҳсулнокии чорвои зоти аълои тоҷикӣ аз 5 то 6 ҳазор литр шир дар як давраи лактатсион дар як давраи ширдӣ ташкил медиҳад. албатта ин яке муваффақиятҳои олимони тоҷик мо дар самти соҳаи чорводорӣ асосан дар чорвои ширӣ ба ҳисоб меравад. мо ҳамон вақт ба натиҷаҳои назаррас истеҳсолӣ ноил мегардем ки мо истифода барем техника ва технологияи муосир инноватсиониро дар раванди истеҳсолот аз натиҷа ва дастовардҳои илми олимони кишвар бояд истифода барем дар раванди истеҳсолот ва таҷрибаи ҷаҳони муосирро низ омӯзем ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шароити мутобиқ будан анамун дастовардҳоро ҷорӣ намоем. албатта мо дар ҳамин хоҷагиҳои шаҳри Турзода ва ҳамин ҳоҷи Неъмат таҳлилро гузарондем, чанд бор дар онҷо мо конференсиё гузарондем. аз Кореяи ҷанубӣ як техника овардаган трактор дар 24 соат ҳамагӣ 30 литр саларка сарф мекунад халос, яъне ки истифода мебарад 24 соат бо 30 литр саларка. баъд ҳамун олатҳое ки масалан ҷуфт мекунад испор ҳамун испор тарзе карда сохта шудааст ки инноватсияро бинед ки ҳамун испор дар гирд решаи ҳамун дарахти ангур гирд мегардад меяд техника месад ва шудгор мекунад бо гузашта меравад. яъне ин чӣ қадар барои масалан деҳқон хароҷотро кам мекунад. дигар масалан гузаштан ба усулҳои инноватсионӣ хушк кардани меваҳо
مثلا در جنوب تاجیکستان بسیارتر ما خشک میکنیم، زردآلو، انگور و مویز میکنیم. این اصول های اینواسیونی هم برای ما بسیار هم موافقن، هم پروسس، یعنی روند تیزانده می شود. خشککنی مثلا مهلتش کوتاه می شود، رساندن با بازار مهلتش کوتاه می شود. یعنی همون تلفات از استحصالات تا با بازار نهایت کم می شود. خودی همین بگیم روند استحصالات از ابتدا تا همون با استعمال کننده رساندن چقدر همینجا همین زنجیره برای دهقان فایده کلان داره. چقدر ما خرجات کم کنیم، وقت صرف کنیم. ببینید که اگر ما یک تخم پوشک اینواسیونی را بیاریم، اگر تخم لیچک من اینجا استاد اگر تخم لیچک پختر اگر کش کنیم با واسطه هم تکنیکا از 8 تا 20 کیلوگرم در یک هکتار مثلا تخم استفاده برام خلاص حاضر باشه، ما قریب 120 تا 200 کیلوگرم تخم پختر را کشت میکنیم. ببینید که در یک مثلا هکتار چقدر ما خرجات استحصالی ما از استفاده یک تکنیک اینواسیونی کم میکنیم. در حقیقت امروز در شرایط جمهوری اکثریت خوجگیداران و باغبرانان بیشتر با باغ‌هایی که تیپ عنعنوی هستند و در پیام نوبتی ارائه گردید از جانب رهبر دولت که ما باید با رشد ساحه کشاورزی از آن جمله باغ‌های اینتنسیو و سوپر اینتنسیوی گذاریم. سبب در آن است که باغ‌های سوپر اینتنسیوی اگر در باغ‌های عنعنوی ما 250 تا 300 نهال جایگیر کرده توانیم و در باغ‌های سوپر اینتنسیوی تا 5000 نهال جایگیر میکنیم که این امکانیت میدهد حاصل دلخواه و حاصل نوکی نیز به مراتب زیاد گردد. اگر ما با تیپ باغ‌های سوپر اینتنسیوی گذاریم در آنجا می توانیم که حاصل نوکی آنها از 60 تا 80 تن زیاد گردد و اگر ما خراجات های استحصالی آنها را گیریم، اگر در باغ‌های عنعنوی ما تا 20000 سومانی از 15 تا 20000 سومانی مصرف کنیم و در باغ‌های سوپر اینتنسیوی از 150 تا 200000 و دوره برآوردن مبلغ آنها هم اگر در باغ‌های عنعنوی ما تا 12-13 سال پس از استحصال حاصل می توانیم خراجات خود را برآورده کنیم، در باغ‌های سوپر اینتنسیو در دایره 4-5 سال می توانیم که همون خراجات های خرده خود را چیکار کنیم، یعنی پوشانیم و برابر این ما باید با تکنولوژی نهال پروری معاصر گذاریم که امروز اساساً از حساب تک‌پیوندهای قطب‌پستی که در تمام منطقه ها باغ‌های سوپر اینتنسیو چنانکه که ما می‌دونیم در ستونپایه‌ها و با در یک شکل خاص خود بنیاد می‌گردد و حتما در آنها یعنی با ستونپایه‌ها و تک‌پیوندهای قطب‌پست از حساب قطب‌پست بودن درختان میوه دهنده ما میتوانیم که شماره نهال ها رو در هکتار در خود همون میدان زیاد جایگیر کنیم و برابر این حاصل نوکی آنها رو هم گفتیم که زیاد میگردد و تکنولوژی پرورش نهال های قطب‌پست امروز در شرایط جمهوری الکی در اکثریت منطقه ها چی در ولایت سوخت باشد چی در ناحیه های تابع جمهوری بخصوص در شهر دوشنبه با دستگیری اساسگروه صلح و وحدت ملی در میدان زیاده از 20 هکتار باغ‌های سوپر اینتنسیوی تجربه جمهوری ایتالیا نیز بنیاد گردید و عالمان نیز در آن اشتراک فعالانه کردند و همچنین تطبیق علم را در استحصال در منطقه که از حساب نوهای گوناگون درختان میوه دهنده بنیاد گردیده ایستاده است و با یک تکنولوژی خوبی که امروز هست بنیاد گردیده ایستاده است و همزمان گفته میتوانیم که در شرایط ولایت سوخت نیز الکی دهقانان با این تیپ نوهای باغ‌های اینتنسیوی گذاشتند و ما توصیه داده میتوانیم که اکثریت آن نفرهایی که با باغ پروری با نهال پروری مشغول هستند با نوهایی که امروز در شرایط جمهوری منطقه باب هستند و تیپ تکنولوژی های نو هست گذارند خوب و بهتر میشد. برای баланд бардоштани ҳосилноки пахта пеш аз ҳама тухмиҳои аълосифат лозим. акнун зарур аст ки мана медонем ки аллакай тухмиҳои захираи тухмиҳоро аллакай дар корхонаи пахтатозакунӣ моҳои январ оғоз кардан кор кардан. акнун вақте ки коркард мекунанд албатта бояд тез аз ғилбор гузаронанд дар кор. агар мо аз ғилбор гузаронем ин меъёр кам мешавад, меъёри мисол кишти пунбадона. барои ҳамин аз ғилбор гузаронда ҳатман бояд заҳролудкаранда кун. препарати чор аст, бранатак аст, витавакс аст. чунки солҳо бисёр солҳои ва дигаргуншавии иқлим аст бовар кунед боришоти зиёд мешавад. мана чуноне ки соли гузашта маълум буд ки қариб 50 рӯз намӣ буд албатта дар тамоми миқёси ҷумҳурӣ. барои ҳамин хусусан барои пешгирӣ кардани касалиҳои пӯсиши реша, макраспариоз ва гамоз акнун
зарур аст ки бояд мо муҳлатҳои беҳтарин бояд киш кунем пахтая, хусусан дар шароити вилояти хатлон аллакай аз даҳаи дуюм моҳи март оғоз мегардад, лекин бояд дидан дар кор ки замин дар чуқури 10 сантиметр бояд 15 то 16 дараҷа гарм бошад, ба метавонем кишта гузаронем. акнун ноҳияҳои мисол тоби марказ аллакай даҳаи 1 апрел оғоз мегардад. вилояти суғдам хусусан ноҳияи Конибонум аллакай аз 25 март чуноне ки таҷрибаҳои бисёрсола нишон дод оғози кишта мегзаронанд. бояд муҳлатҳои беҳтарин ба киш кунем, ин аллакай як манбаи ҳосил мешавад. надонистани меъёри ворид кардани нуриҳо ҳам аҳамияти калон дорад. ҳангоми обёрӣ об додан онҳо дар талоши об яъне ки саргаҳи ҷияка калон мекунанд ва он нуриҳое ки чи органикӣ чи минералӣ дохил карданд дар ин ҳолат ҳамаи онҳо шушта мераванд ва зироат аллакай аз нурии маданӣ танқисӣ мекашад. ин ҳам яке аз сабабҳои асосӣ мебошад ва дар рӯзҳои манамин моҳҳои охир аз ҳисоби обшейкунӣ, захиракунии намӣ ёки яхобмонӣ, барои яхобмонӣ аслан барои нест кардани ҳашаратҳои зараррасон бисёртар истифода бурда мешавад ва захиракунии намӣ аз сабаби дар оянда тағйироби иқлим, баланд шудани ҳарорати ҳаво бояд ки мо дар хок захираи намӣ яъне ки намиро ба вуҷуд дорем. дар ин ҳолат ҳам гузарондани рӯзҳои саҳрӯӣ аз тарафи институти хокшиносӣ ва агрохимии академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон маълум гардид ки бисёр хоҷагидорон деҳқонон тасаввурот кам доранд ё ки ба ҳамин гуна корҳо камтар сарурӣ оварданд ва меъёри обшейкунӣ намедонанд дар заминҳои шӯршуда. фаҳмонда диҳӣ кардем, фаҳмонда додем, онҳо баъд фаҳмиданд ки барои чӣ дар кор будааст. яъне ки ҳангоме ки ҳозир тамоми заминҳо аз зироат холӣ ҳастанд ва талабот ба об нест, мо бояд ки меъёри оба барои обшейкунӣ, захиракунии намӣ самарнок истифода барем ва дар оянда барои гирифтани ё кишт кардани навҳо ё ки дар заминҳое ки ҳозир бо усулҳои нави технологӣ обёрии қатрагӣ дар нишеб заминҳои боғу тогзорҳо истифода мебаранд ва дар ин ҳолат мо метавонем ки якбора бо ҳамун обёрии қатрагӣ нуриҳоя ҳал карда бо як усул яъне ки сарфакорона истифода карда метавонем. ва роҳи дигар ин чӣ тавре ки нав суҳбат карда дида баромадем, ин ба нитентноки балдии хок мебошад. хокҳое ки аллакай дар ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд доранд, онҳо ба категория 1 яъне балнокии сатҳ кам шудааст. мо фақат хоҷагидорон мехоҳанд ки ҳосил гиранд, лекин бозгашт ба замин нест, на аз бозгашти чӣ нурӣ маданӣ чӣ органикӣ. бинобар ин бояд ки ҳар хоҷагидор аввал ба нитентноки балнокии хоки худашро донад ё ки чӣ гуна моддаи ғизоӣ дорад ва танҳо баъди он бояд ки нуриҳоро самарнок истифода барад. чӣ зарурат пайдо шуд ки мо типҳо ва зотҳоро офаридем? яъне гуфтем дар боло чӣ хел қайд карда гузаштем, зоти майинпашми гӯспанди тоҷикӣ ё ки зоти аълои чорвои ширии аълои тоҷикӣ. гуфтан ба маврид аст ки зоти аълои тоҷикӣ кадом хусусиятҳои биологии худро нисбати зоти аълои гӯштнафрист дорад. дар давраи шӯравӣ аз таҷрибаи хоҷагидорӣ мо медонем ки гусалҳои навтавлиде ки аз чорвои зоти сиёҳалоҳ мо мегирифтем, аз таҷрибаи шахсии худам гуфта мегузарам ки муддати 7-10 то 14 рӯза умр медид, мефавтед гусала. ҳарчанд ки олимон мутахассисон ҳамин соҳа зоти техникбоиторо кӯшиш ба харҷ доданд дар ҳамун давра ки барои чӣ, лекин ба қадри имкон пешгирӣ карданд, ба қадри то ӯ дараҷае ки мо мехостем пешгирӣ карда нашуд. талафоти насл зиёда мегардид. барои чӣ? барое ки ба иқлим мо мутобиқ набуд. роҳи 100 метр 1 километр роҳ тай карданда ҳамун зоти сиёҳалоҳ, муддагову ғуноҷину дигар гурӯҳбандии чорво қувват намекарданд. конститутсияи ниҳоят мулоим доштан синаи гов дар вақти бисёр ҳаракат кардан, хоб кардан, хез кардан вай ярадор мешуд, захмдор мешуд, тоқат карда наметавонист. дар ҳоли ҳозир боша чорвои зоти аълои тоҷикӣ на ки 100 метр 1 километр даҳҳо садҳо километр тай мекунанд. дар мисоли ҷануби мамлакати мо ки зоти аълои тоҷикӣ дар шимол аст, дар қисмати ҷануби мамлакати мо ба ноҳияҳои баландкӯҳи сағирдашт чи дарвоз сафарбар карда мешаванд ки зиёда аз садҳо километрро тай мекунанд.
аму чорвое ки ба чарогоҳи тобистона сафарбар карда мешавад дар моҳи май то моҳи 1 сентябр барои ки моҳи октябр истода намешавад барфу боронгарӣ сар мешавад дар моҳи 1 то 5-10 сентябр аз чарогоҳи тобистона бармегардад ҳамин қадар масофаи дурро тай мекунанд ягон осеб намеёбанд ана як хусусият асли биологӣ барое ки дар шароити мо мутобиқ ҳастанд дар он давра чорвои моро агар матсиён дар берун кӯча ба мебароварди қувваву қудрати роҳ гаштанро надоштанд дар ҳоли ҳозир бошад чорвои аълои тоҷикӣ албатта нисбати бартарии зиёд дорад олимони тоҷик на танҳо дар чорвои хонагӣ яъне парвариши чорвои шохдори калон моли майда балки дар самти қутозпарварӣ ҳам корҳои беназирро ба анҷом расонда истодааст мо медонем ки саршумори қутозҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон қариб ба 30 000 сар ҳастад ки 96% он ба ноҳияи мурғоб рост меоянд боқимонда саршумори қутозҳо дар минтақаҳои ноҳияи айнӣ кӯҳистони маччо вилояти суғ дар ноҳияи тобии ҷумҳурӣ дар ноҳияи ҷиргатол парвариш ёфта истодааст яъне қутозҳо бо дар навбати худ хусусиятҳои хоси биологии худро нисбати чорвои хонагӣ доранд қутоз бисёртар дар баландии 2800-3000 метр аз баландии сатҳи бар нигоҳубин ва парвариш меёбанд онҳо ба иқломи хунук тобовар ҳастанд ба ибораи дигар қутозҳоро бо ҳайкали табиат ҳам меноманд як нишондоди хусусии биологӣ ҳам аст ки чӣ қадар сардӣ чӣ қадар шамол чӣ қадар хунукии сард бошад қутозҳо ба муқовимат ба муқобили шамол меистанд ки агар аз ҷиҳати гӯшт гирем аз ҷиҳати маҳсулоти гӯштие ки мо аз қутозҳо мегирем нисбат ба гӯшти чорвои хонагӣ аз ҷиҳати экологии тоза аз ҷиҳати таркиби химиявӣ ва химиявии гӯшт яъне таркиби морфологии нимтанаи гӯшт фарқияти калон доранд чӣ хеле дар ҳаёми пешрои миллат омадааст дар 5 соли оянда мо бояд кадрҳои тайёр кунем ки ба ҳамин раванди масалан истеҳсолоти инноватсионӣ бояд тайёр бошад рақами кунонӣ бояд тайёр бошад албатта то ба давраи пурра гузаштани рақами кунонӣ ва усулҳои инноватсионӣ деҳқонҳо имрӯз бояд аз агротехникаи парвариши зироатҳо бояд бархурдор бошанд донанд ва харитаи технологии парвариши зироатҳои кишоварзиро бояд пурра риоя намоянд зеро дар он харита ҳосилнокӣ омадааст масалан харитаи технологӣ барои парвариши 1 гектар картошка ҳосилнокиш 350 сентнер бо ҳаст 45 сентнер бо ҳаст 50 сентнер яъне ҳар як харита ба хароҷотҳои муайян дорад агар деҳқон ҳам харитаро риоя кунад агар ягон офати табиӣ ворид нашавад ягон офат табиӣ ворид нашавад метавонад ки мувофиқи ҳамон харитаи технологӣ ҳосила гиранд ва самараи иқтисодӣ баланд ба даст оранд барои ҳамин ин чиза мо бояд таваҷҷӯҳ кунем ман ҳамин бозомӯзие ки бо ташаббуси вазорати кишоварзӣ тибқи супориши ҷаноби олӣ гузаронда шуд мана бинед мо дар вилояти суғ гузаронем агар ҳар рӯз мо 100 кас қадиво хӯрда бошем дар 10 рӯз 11 рӯз 1000 рӯз 100 одам деҳқон иҷода бисёр басанда нест ин курсҳоро боз ташкил кардан кор дар саҳати ҳамаи ноҳияҳо олимон мерасанд ҳам ай вазорати кишоварзӣ мутахассисои самтҳои алоҳидаш донишгоҳи аграрӣ ба номи шеришоҳ шотемур ва академияи илмҳои кишовари тоҷикистон басанда ҳастанд ки ҳамин раванда ба пуррагӣ зери назорат гирифта бо илм натиҷаҳои илм дастовардҳои илм хоҷагиро таъмин кунанд ҳар як наву намунаҳое ки дарахтони меваданда чи зироатҳои сабзавотие ки ҳаст чи картошкае ки ҳаст ки қайд кардан вобаста ба минтақаҳо парвариши хоси худро дорад ва вобаста ба давраи парвариши худро дорад агар дар мисоли картошка гирем мешавад навъҳои мисол дерпаз миёнапаз ва дар навъҳои барвақтӣ имрӯз агар дар таъмини истеъмолӣ агар шаҳр ноҳияҳои ҷануби кишвар бахусус вилояти хатлонро гирем аксарият ноҳияи водии вахш таъминкунандаи асосии бозори истеъмолӣ дар таъмини картошкаи барвақтӣ мебошанд ки ӯ бештар олимон тавсия медиҳем дар инҷо навъҳои барвақтӣ ки имрӯз аз ҷониби олимон кор карда баромада шудааст бояд киш карда шавад баробар ин навъҳои миёнапаз агар дар шароити водигӣ бахусус водии ҳисор ва навъҳои дерӣ ки рӯ ба ҳам истеъмолӣ ҳам ба тухмӣ нигаронда шудааст асосан ноҳияҳои доманакӯҳ тавсия дода мешавад ки таъминкунандаи асосии бозори истеъмолӣ дар тухмии зироатҳои кишоварзӣ бахусус картошка ин ноҳияҳои баландкӯҳ ҳастанд ё ноҳияҳои наздиккӯҳӣ ва дарахтони мевадиҳанда ҳам низ ҳамин хел аст чӣ хеле ки вобаста ба классификатсия вобаста ба ҷойгиркунӣ
тавсия дода мешавад ки агар боғҳои истеҳсолии боғи зардолу дар шароити водии ҳисор бахусус дар боршоиҳои пайдарпае ки дар фасли баҳор мешавад, мо ба ғарз аз боғи дӯстие ки имрӯз таҷрибаи зиёд надодааст 20 гектар ҳози боғи дар якҷоягӣ бо вазорати кишоварзӣ бо дигар вазоратҳо 20 гектар боғи зардолии нави испанӣ бо таҷрибаи олимони ҳам узбеку ҳам ӯзбекистону ҳам тоҷикистон бунёд гардонем дар шароити водии ҳисор. ҳолоҳои ягон олим тавсия дода наметавонад ки мисол дар шароити водии ҳисор навъҳои зардолии боғҳои истеҳсолӣ ман дар назар дорам боғҳо мешаванд истеҳсолию боғҳои аввалин дараҷа дуюмин дараҷа агар аввалин дараҷа бошад барои худи оила ва боғҳои дуюмин дараҷа барои истеҳсолот нигаронида шудаанд. ҳар як минтақа бахусус шароити вилояти суғд асосан ноҳияҳое ҳастанд ки барои истеҳсолоти худи боғҳои зардолу нигаронида шуданд. агар ноҳияҳои баландкӯҳро гирем бахусус водии раштро гирем, чуноне ки дар давраи иттиҳоди шӯравӣ мегуфтанд ноҳияи рашт минтақаи рашт яке аз истеҳсолкунандаи себу ноки минтақае ҳаст ки дар саросари ҷумҳурӣ бахусус дар кишваратҳои шарқи дур ва наздик он яъне бо муаррифии себи тоҷик муаррифгар буд ва ҳамзамон имрӯз низ шароитҳои баландкӯҳ барои дарахтони тухмакдор бахусус себ, нок, биҳӣ инҳо ки дар шароити асон муҳити экологии онҳо чӣ гӯем намнок аст, салқин аст, дар шароитҳои баландкӯҳ бунёд карда мешавад. ҳамзамон ҷиҳати парвариши дигар зироатҳои сабзавотӣ асон мо диққати ҷиддӣ диҳем ба киштгардон ба ворид намудани нурҳои минералӣ меъёри онҳо. киштгардони асосии зироатҳоро мо бояд донем. замине ки бояд дар он кишти асосӣ гузаронида мешавад бояд ҳатман киштгардони он дар 4 сол як маротиба дигар зироат. агар дар мисоли картошка гирем бояд тавсия дода намешавад ки мисол аз худи оилаи картошка бахусус оилаи авранҷигулҳо мисол боимҷон қаламфури булғорӣ дар пешина кишти инҳо тавсия дода намешавад. мисол яке аз вазифаҳои асосие ки ин баландкунӣ худи ҳосилхезии хокро дар замин нигаҳ медорад ин зироатҳои лӯбиёгӣ аст. мо ба тамоми кишоварзон тавсия медиҳем ки бояд аз ин истифода баранд ва ҳатман дар доираи парваришу технологияи онҳо диққати ҷиддӣ диҳанд. барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ бояд хусусан пахтаба бояд бисёр навъи манкаранда кор. бисёр хоҷагиҳо ноҳияҳо бовар кунед то 10, 15 ҳатто 20 навам киш мекунанд. ин агар мо пеши инро нагирем ҳамун навъҳое ки мутобиқанд дар ҳамун шароити ноҳия бояд ҳамун навъҳои тухмипарвариша ба дараҷаи олӣ бурдан дар кор. ҳамин занҷираи арзиши иловашудаи коркарди пахтаро бояд ба пуррагӣ таъмин кунем. агар то ҳамин корро накунем деҳқон ҳавасманд намешавад, пахта нархш боло намерад. яъне мо бояд пахтаро ба пуррагӣ коркар кунем, маҳсулоти ниҳоӣ ба бозор ҷаҳон барорем. як мисоли оддӣ меорем ки дар ҷумҳурии Беларусия пахта кишт намекунанд, яке имрӯз ҷумҳурии Беларусия дар бозори ҷаҳон 14 номгӯи маҳсулоти пахтагиро пешниҳод мекунад. барои офаридани типу зотҳои чорво пеш аз ҳама базаи мустаҳками хӯроки чорво яъне пойгои мустаҳками хӯроки чорво лозим аст. худ қазоват фармоед ки барои истеҳсоли 1 сентнер гӯшти чорвои шохдори калон ба мо лозим меёд ки на камтар аз 14-15 сентнер води худокар тайёр кунем. барои истеҳсоли 1 сентнер пашми гӯспан на камтар аз 100-116 сентнер води хӯрока лозим аст. барои истеҳсоли 1 литр барои истеҳсоли 1 сентнер шир на камтар 4-4.5 сентнер води хӯрока лозим аст. агар дар самти парвариши чорвои гӯшти буд, агар дар самти чорвои ширӣ гирем, модаргове ки давраи лактатсионер 3000 литр ширро маҳсулнокиашро ташкил медиҳад, аз рӯи вазни 300-350 килограмм на камтар аз 8-9 води хӯрока талаб карда мешавад. модаргове ки вазни зиндааш 400-450 килограмм шир маҳсулноки шираш 4000 литр ширро дар як давраи лактатсионӣ ташкил медиҳад, на камтар аз 9-10 води хӯрока лозим аст. инчунин дар навбати худ модаргове ки дорои маҳсулнокӣ зиёдтар мебошад нисбати ба ино, яъне 5000 литр ширро дар як давраи лактатсионӣ дар як давраи ширӣ ташкил медиҳад, на камтар аз 10-11 сентнер води хӯрока лозим аст. агар мувофиқи талаботу меъёрои зоотехникӣ мо риоя кунем, мо ба ин маҳсулотҳои ба ин нишондодҳо албатта расиданамон мумкин аст. ӯ камбудию норасоигӣ дар соҳаи мо аст, умед аст ки дар ояндаи наздик ҳалли худро меёбад.